салом, як хабар. имсол дар таътили баҳорӣ хонандагони мактабҳои тоҷикистон 10 рӯз истироҳат мекунанд. дар ин бора ба Азия Плюс дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ хабар доданд. ба иттилоъи ниҳод таътили баҳории хонандагон расман 5 рӯз аст, аз 25 то 29 март, аммо бо иловаи рӯзи якшанбе 30 март ва ҳамчунин рӯзҳои расмии истироҳат дар ҷашни наврӯз ки аз 21 то 24 март рост меояд, хонандагони мактабҳо дар маҷмӯъ 10 рӯз таътил мекунанд. ба ин сурат хонандагони мактабҳои тоҷикистон аз 21 то 30 март истироҳат хоҳанд дошт. аз вазорати маориф гуфтанд, агар иди рамазон дар рӯзи коре масалан 31 март рост биёяд, дар ин рӯз ҳам хонандагони мактабҳо аз дарсҳо озоданд. ба саҳои алоқаи солона аз Z Mobile муфид, дастрас ва қулай. ба яке аз 4 баста аз Z Mobile Mini, Max Pro ва Ultra пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат баҳр. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.